ҳайати Украина вориди қаламрави Беларус шуд. Хабар медиҳад РИА Новости ба истиндод ба сиёсатшиноси Беларус Юрий Воскресенӣ. Ба гуфтаи ӯ ҳайати Украина ба макони музокирот бо ҷониби Русия меравад, аммо эҳтимол дорад ки оғози гуфтушунид тағйир ёбад. Ҳамчунин бо далели амнияти макони дақиқи музокирот феълан эълон нашудааст. Маълумот вуҷуд дорад ки ҳайати Украина пас аз роҳ тафреҳ мехоҳанд ва эҳтимол вақти музокирот дигар шавад, аммо чизи асосӣ ин аст ки гуфтушунид ҳатман сурат мегирад, таъкид намуд Воскресенӣ. Бояд зикр кард ки ҳайати Русия як рӯз пеш барои музокирот вориди Беларус шуд. Ташрифи ҳайати Украина ба Беларус дар ҳолест ки қаблан Владимир Зеленский изҳор дошт ки Беларус наметавонад майдони гуфтушунид миёни Русия ва Украина шавад. ӯ гуфт ҷонибдори он аст ки музокирот дар Варшава, Будапешт ва ё Истанбул дорӣ шавад. Қаблан сухангӯи президент Дмитрий Песков гуфт ҳайати намояндагони Русия аллакай дар Гомел қарор доранд. Ба ҳайати Федератсияи Русия барои гуфташунид бо украиниҳо намояндагони вазоратҳои корҳои дохилӣ, вазорати дифоъ ва дигар идораҳои Федератсияи Русия аз ҷумла дастгоҳи президент шомил буданд. Таври Песков ба хабаргузории РИА Новости гуфтааст, Русия мунтазири ҳайати Украина дар музокирот дар Гомели Беларусия аст. дар ҳамин ҳол раисҷумҳури Украина Владимир Зеленский гуфт кишвараш алайҳи Русия ба додгоҳи байнулмилалӣ ки баҳсҳои ҳуқуқии байни давлатҳоро ҳал мекунад даъво бурд. Ҳанӯз рӯшан нест парванда ба кадом асос ба додгоҳи Гаага фиристода шудааст. Зеленский рӯзи 27 феврал дар Твиттер навишт: Украина аризаи худро алайҳи Русия ирсол кард. Русия рӯзи 24 феврал бар Украина ҳамла кард. Киев аз кишварҳои ғарбӣ онро таҷовуз ба хоки Украина медонанд, аммо Москав амалиёти вижа барои ғайринизомӣ кардани Украина донистааст. ду тараф ахиран омодагии худро барои гуфтушунид эълон карданд ва дар мавриди макони музокирот ба натиҷае расиданд ки он дар хоки Беларусия доир мегардад.